Салом тамошобино. Ина ирӯз ман мехоҳам ки я омлет тайёр кунам. Омлет кунем, субҳонада бихӯрем. Завтракда негара чорта тухм гирифтум, укроп, ята капчони, чорта сосиска арзонак, ду пиёз, шир, иқа орд. Хай намак бояд, ҳама медонад ки намак бояд бидозем. Боз я омлет мекунем. Мегум дар духовка кунем ки хеле серуға набояд. Кунем хӯрем тамошобино. Нағз моне, мерем акы тайёр кунӣ. Тамошобино оз медонед чӣ шуд? Ага корчам кун. Амира намегӯм амтари амтари кардестам ки пишак давидеста, хиёлш ма ягон гӯшт майда дорум. Ман мегӯм э пишак, ма гӯшт надорум, пишак давидеста. Хиёлш ягон гӯшти бисёрай ман майда кардестам, просто корчам тез шава гуфтум да. Ай тамошобино, худумда ята штативи дурӯғакӣ ёфтум. Стакан монак да телефонам мондум. Гуфтум, я ҷоя бо интереснитара. Я ҷоя тиёр кунем. Ҳол мехарам. Шоли айплои рекламам мехарам штатив. Я рӯз бозор мерам. Хайна хеле пиёзомона майда кардем. Чикор мекунем ака? Не хеле ира ман ашан харидам ба қувватҳоям хизурае ки тухмона меорем мемонем. Чорта буд бо панҷта бофтам. Камӣ накунам. Дадори тухму намака медодем, кам медодем ки колбасамон капчоне. Иқак содара медозем барои кӯво карданаш. Разихитинам дозем мешавам, просто разихити дар пешам нест, хуши магазинравӣ нест. Намихе мекунемша, баъд ширша медозем. Шира ки дохтем, пиёза медозем бечуну чаро. Рост дигар ман омлет барои чӣ кардам? Барои ки чӣ сари хестум нон неста, гуфтум ози омлет мекунам, бенон мешава хӯрда ки бо нонфурӯш нон оварда магазинда. Кӯдакам омад мега оча ман тухм бирон мерам, гуфтам ака тоқат ки хеле пухтестам охи ба ҳавас. Не ма тухм ки марам гуфтам не тоқат кун. Ҳозир мехӯрӣ. Баъде ки ман касалам тамошобино, овозом нито биромадестай. Ҳар дирум тамошобино ранги кулчача шуда. Ба арси ким чӣ меган, пеқатиби бо свинкарам меган, ба тоҷикӣ хургӯшак меган, конам хеле штагемаву зарина. Ҳоли ирӯз ҳаво сӯзай камтар созум. Ҳаво офтова. Дина ҳаво авр буд ябора. Нафасам қалбе мегирифт. Ҳами сосискаи 50 дирама зура тамошобино. Ҳам сер меши, ҳам арзона. Тариш кунем бо бисёртар шава. Пишак. Пишак амраҳак, амраҳак май ризқ дорад, пешунда места. Ягон чӣ ғалтид рост пеши пишак меравад. Колбаса майда мекунем, медозем. Чанд қашуқ ҳечи напухта будам, меҳмондор будам, дигар саросима авқот хӯрайта. Не ки меҳмонам ҳаста, зурай тамошо декид меҷӯша авқот мехӯрӣ. Меҳмон набоша, эҳе хушук намета. Меҳмон зурай. Вале бо бояд як рӯза да бо бояд меҳмон бияд. Бо авқотҳои тайёр нишонтон метавон. Колбасам хеле хушрӯ омадеста. Як дунаша чашм бисмилло карда. Болаззат тамошобино, болаззат. Чанд қаштай омлет нахӯрдам. Духовкагӣ. Мекобем ва зелинам нағз мебинам. Аввал нағз намедидум аз зелина. Ба як бор дар қишлоқ будем, ака арӯсакам. Ман гуфтанд ки бирай зелин бичине, ҷара як шипар меган, ай хона дуртара. Бирай зелин бичине биёри шакаро мекунем. Баъд нони дегдонира гирифтему дар дастмону рафтем зелинчинӣ. Як ками як аз нона намегирем, аяму сари амҷа зелина кам хе зелин ношуштара кардум, хӯрдум, ҳамон қад бамазза. Баъди аввал зелина нағз мебинам. Болаззат. Мекунда. Я зелинаш метавонам. Зелина мехоҳам ки калон калон бошад, ки дар тай дандонат биёяд, ҳис кунӣ ки зелин хӯрдастӣ. Тамом тамошобино, чизои гуфти гапо основнойша дохтем. Мекобему аз мая духовкара гирон кунум ки ҷӯшак шава. Бадроява бипаза. Намедонам листам да маска кунам ё ки чикор кунам. Намедонам. Хай ягон чӣ мекунемаш. Мункира ус мемонем. Орда мечошем намтарино тарсида. Се-чор қошуқ орд. Помидор боша, помидорш бидози аҷоибот мебиявам. Ман помидор надорам. Ҳечи гап не. Палочка виручалочкаи ма и зирабоёи маяй. На. Ина. Бисёри баъд тез мешавад. Нам хеле галагирдор шид, не ки хак намедонам ман дуруш хона биасозай. Хай ақл мемонемша. Мебинем ки чӣ хел мебиёзи. Листи духовка. Инам хема гирифтам дар листи духовка мондум шайнаҳа. Дигар зарядам мурд. Дигар рехтанша съёмка накардам. Набинем роли стол мехӯрам киноги. Ак худо мегум ки ба мазза бия. Барои ки майра чӣ қадр ба меҳру муҳаббат тайёр кардам. Дар назарам ҳамин хомӯш аппетитный тофтестай. Тамошобинои наҳа. Бинед чӣ хел хушрӯ сипсирхина, сипсирхагина, хушрӯ вақ шудак. Оз яка ман чӣ мекунам? Мебарам ша. Корча тема. Унам корча калона те. Ҳавса кайкуне барангиша. Аз ман мебарам ша. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бушам қахшува бовар кунед ногуфтанӣ. Аппетитный. И хушхӯрай да? Рӯғанӣ неста, ҳама мефурам хӯрдан мегирӣ. Ира ман ая ҳамсаямон ёд гирифтум. Ҳамсаямон амтарӣ мекунад. Мерафтим як хел вақт пеши амтарӣ. Номи ҳамсаямон Сарварби Ҷумай. Рецепти Сарварби Ҷумай. Тамошобино. Шумо метавонед ҳамин рецепт кунед хӯре. Рецепти Сарварби Ҷум. Боз ҳама як дона чаша мегирам. Калонша мегирам, да? Тагаш часпидай тамошобино. Чӣ баки? Ябо тагша бинем ҳодиса набоша? Не, созай. Тагш созай. Хай, ман мечашам тамошобино. Тамошобино, ака ман мечашам. Намедонам, некира ҷӯш мехӯранд, хом мехӯранд. Ҷӯш мехӯранд, ях мехӯранд, аз сосискаҳошам бинед чӣ хусрӯ. Ин чаккада тар мекунам. Мехӯрам. Бисмиллоҳ. Бамаза. Тамошобино ба маззаи баъдо. Ма қиртиқ дардам просто камтар мушкилӣ мешава вақти хӯрданда, не ки ба мазза бовар кунед. Ба маззаи баъд тамошобино кунед хӯре. Ва ҷойбод ба мазза. Аҷоибот хушхӯр. Дарёфтестам тамошобино. Безе буда касалӣ. Дарёфтестам тамошобино. Хеле касалиам тари қиртоқам дармад. Тамошобино хай гапа калтау кутош ки ин чиз бениҳоят болаззатай. Кане хӯре камрӯғанай хушхӯрай. Ах бо одамо ба вилка мехӯранд, мара намефурам. Ман ҳами ҳама ча мегӯм ба даст намита бигирам, то бутуму бихӯрам. Амқа ба маззаи тамошобино бетаъриф. Ба дараҷааш сухан надорам. Баъд хубиш дар чае ки ду кусок мехӯрӣ сер мекунӣ. Баъд 5 дона тухм. Нағз моне тамошобино кунед хӯре. Мо бошем хӯрданамонро давом медиҳем. Салом бо як бори дига ина шумо чӣ дидестед дар инҷа? Дар инҷа шумо дидестед чикрӣ. И салони чикрия дар болош гилкапустай. Ҳамун дафъи чикри капуст буда, ки ма духта будам. И чикрия почоошай, почоошай. Ку намехӯранд, мепардиянд. Ана ҳамунҷа шай. Ира ма чанд қа сол пеш карда будум. Яке ӯзай подвал ёфтумш, мехӯремша. Баъд медониста. Байна и салониям як сол шудагиай, бо крышкаш пластмассия, не ки ҳам хеле хушрӯ истодагиай. Ана ин боша зирабояки ба маззаи форид ма мехӯрмша. Баъд чанд сола вай ёфтум варени чи олучай бахёл олучагӣ ёфтум. Баъд инҷода бо я варени дига ёфтум. И варения намедонам чера, мебинем сев боша чӣ боша, мечашемша. Ба инҷа варени малинагӣ ёфтум. Ҳамаша мегӯм бичашм. Барои чӣ хел чизои необычный мехоҳам бичашм? Барои ки ва ми қитқдар шудагим, хеле ғургӯшак мекунам, хеле шудагим. Даҳанам ҳеч мехӯрам, бо мегӯм ягон чӣ бамазза боша, хеле беморда бемор шудагим. Ана хеле чизо мехӯрам. Тамошобино, аз мекушаем, мебинем ки чӣ хелиян ё баъди ё чанд сол истодагиам, бароям ка мегӯм. Ами чикри, ами чикри, и чикри вай тамошобино ҳуй намешавад чи чикри, и чикри ош қати бамаззи бада. Аслан и чикрия барои ош ман тайёр карда будум. Хай чанд қаша хӯрдем бамазза. Ози уже худам фордестай хӯрдан и қати ман ҳуй карда наметавонам, бо мара ҳамира додиам тамошобино. Тамошобино, ина ҳуй кардем ша, ина бини ҳазорсола занг задагиай. Ози ба латтаи гуфти гапо ваймон мешакем. Мебинем ки аз рӯи чӣ мебояд. Капуст. Капуст состоянияш нормальный. Бисмилло карда мешавад, сахтай. Бомаза. Ана ки чикриша мечашем. Чикри. Тамошобино бамаза. Пишаки мадами чикриам интересно шуд. Окей. Ма бамаза гуфтам. Чикрия пишакам да интересно шуд. Чашички бемаза. Тамошобино, чикриш бамаза. Намхе мегӯ ки май капустаро пусти гирам ки мешавад накунад чикрира. Капустара чӯ ма духтам, худмам намедонам. Неки чикриш анам хеле ҳозаин вақте ки даҳани одам бемаззая. Чикри аҷоибот бамазза. Бо чачош. Тамошобино, бамаза. Бетариф, да, бетариф. Дамои фера. Чикри. Бо лаззати бад. Тамошобино, ин бамаза. Мегзарем ба дигараш. Байнаи салоние ки як сол пеш карда будум, як банка монда буда. Ман ёро бисёртар барои акам карда будум, тирма мебурдум. Як банка монда. Ҳамсоё гуфта буданд ки э вай мулоим мешавад, панак медам. Ман ҳеҷ нестай тамошобино. 100%. Ина крышкашам аҷоиботай. Балош назадай. Аҷоиботай. Оз мечашимша ки хӯрданишта чӣ хелай. Бомба. Вообще амхе шӯраки крапасти бамаза. Ми даҳани бемаззара бамазза мекунам. Об дора ки болаззат. Шӯрак. Солёный бояд солёный бошад. Ишам бомаза. Тамошобинон, мегзарем дигашта. Намедонам чӣ бихӯрам, чизи бадил ман наёфтистам. Ана киҷада и ҳамисола боша, намедонам. Неки аппетит нетофтистай. Кадом солаям боша набоша. Гӯшум дард кардесай, тамошобино. Гӯшум янам дард дора. Мечашам. Буш хушрӯ, буш бениҳоят хушрӯ. Бисмилло. Бамаза. Нони гарм боша. Я бирдаву ма бошма ами. Дигар барои хушбахтӣ ҳеҷ дар кор нестай. Бомаза. Варенида. Ман гуфтам ин сол варени накардам, не ки якта ёфтум. Бо чанд та дига дар пеш буд. Просто ман гудакора роӣ мекунам, ай падван меорам. Намедонем чия, ягон ваем биёр қошуқча, хабиам я мегим. Гудакора мегум меорам. Я бечхе варени хушрӯ тамошобино, об дорак. Ахтам бира нон биёр айдри сарафан. Бада бача. Да каллор теск теск варени бихӯрам бада. Теск теск имаш дорум. Вареним да гап надорум тамошобино. Да ёдум даже нестай кадом сол кадам. И сол точно накардагим, медонам худом. Барои ки ҳечка намехӯрд. Не ки баъд ина и сол ки накардем, зор шудем, мехоҳем хӯрем. Бамаза. Бамаза. Вообще бомба. Аками гудак гишна шава чӣ хела. Меги инам варенира бигир хаб бикун мекиша. Нози мехӯран хаб мекунанд дига. Қанағза бинам бо бачаҳои ҷӯш тамошобино. Бамазақа. Тамошобино ин хеле бомаззатақай ки беҳтарин. Бамаза. Ҳаят ямя қадабдам. Бози дигарша мечашем тамошобино. Дегустатсияи наира мегзаронем, ичия мо намедонем. Бояд чи маҳкам. Ой, тамошобино, ичияй. Тамошобино ира ма кушодам, духтарам записа киштеса, ма мегум бикш, съёмка ки мегум и реальная реальность. Это всегда михе реальность. Мои қошуқчаро мегирем. Неки вай ваем хушрӯ. Хай чӣ боша ки? И че ма даже намедонам. Ози ҷои опасниша мегирем. Даша истеъмол кардан бечуну чаро мумкин аст. Барои ки вай далшиш сода тамошобино. Неки мада аҷиб ки и варени чи ма мечашем. Ҷои опасниша партофтем. И ба хиён абрикос боша оварда будам, ку карда будем. Бамаза. Бамаза. Ва тамошобино агар варени намекарда зор мешуда, дар назарот бамаза метуфта. Бамаза. Бамаза тамошобино. Намедонам и абрикос боша. Барои ки оварда будан як солои асри. Тамошобинои бамаза, оз гудаки ман хеле хушрӯ хӯрдестам, ман хеле хурсанд шудестам, ки ҳамин гудак гишнаем намега. И бамаза ҷои ҳодисаша мо инаҳа. Инам қак ҷои ҳодисаша шумо ҳам гире партои буда, шахре ҳеҷ чӣ конам ина. Аҷоиб бота, хеле коро мешаварени, қати компот, қати та не страшно. Ана ки ин. Тамошобино ин сурати олуча не ки олуча неста. Ида ман малина кардагиам. Алҳамдулиллаҳ, ҳозир мекушоем. Вах, бача намешава. Ай як корчаам битие. Наира ма кушодум. Ин хеле ҳодиса ТВ иҷаш. Не ки буш. Амахе. Буи. Ягода малина. Это что-то вкусненький. Дар даруни иҷа ҳаст. Аз ман ба ин латтачае, ки хеле микробҷояку меша, ки мечашем. Ба фикри шумо чӣ хела? Ба фикри ман номаълум. Ира ман чанд сол пеш карда, ки мечашам. 2018. Тамошобино, бамаза. 2018 не, дурӯға мега, тамошобино, бовар накунед. 18. 18. 18. Ёдам 18. 18 ба чикрин чизеро хеле. 18 та падвана насохтадем. Сохтадем. Охироша сохтадем. Ана ира, тамошобино, мехӯри ку, бодр мешавӣ. Вайрон нестай. 19. Просто шакарша кам дохтагим, тиршакай, малинаи тиршак. Ба маззаем. Шакарша просто кам дохтагим. Камтар вино там монанди дора, тамошобино. Ман намедонам, тамошобино, чӣ бигӯм. Кинехре, тамошобино. Нағз моне. Ҳамаш ба мазза. Не ки бисёртар мада маъқул шуд. Шикриш, маъқул шуд инаиш, маъқул шуд инаиш. Ёшам ба мазза. Нағз моне, тамошобино. Шумо ҳам хеле чизое, ки ҳазор сол пеш карде, напартое. Бигире, дегустатсия гузаре, худа шава, хӯре, нашава, бапартое, ба мазза буда. Нағз моне, кинехре. Бамаза буд.